ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар наздикии бозори Балх қарор дорад. Ҷамоати сари киштӣ, деҳаи ҷавонон, аз ин тараф худи бозори Балх, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Айнӣ, Навобод ва шаҳри Ҳисор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хона тақрибан 500 метр. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин гардиш медорем. Аз ҳамин гардиш то хона 150 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҳавлии калон мебошад. Ҷамоати сари киштӣ, деҳаи ҷавонон, 121 ноҳияи Синоӣ, шаҳри Душанбе. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳавлии фурӯшӣ имрӯзамон дӯстони азиз, ҳавлии калон аст. Чӣ хеле гуфтем? 10 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. Заминаш калон, заминаш 4 кунҷа мебошад ва аз 2 қисм иборат аст дӯстони гиромӣ. Ин якум қисмаш мебошад дӯстони азиз. Дар ин ҷо бинои истиқоматӣ ва дар ин бино 4 дархона, ҳоҷатхона бо ҳаммом, санузел, такхона ҳаст, ҷои мешиштагии тобистона, кладовка ва дар болояш ҳамаш ба пурраги мансард аст. Холӣ мебошад дӯстони азиз, мансарди калон аст. Ин бинои иловагӣ, дар ин бино ҳоҷатхонаву дегдонхона ҳаст. ва дуюм қисми ҳавлӣ дӯстони азиз мана ҳамин мебошад. Инам дар ҳавлӣ дохил аст. Инҷо дар вақташ ҷои нигоҳбинии мол буд дӯстони гиромӣ, лекин ҳозир тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нест дар дохили шаҳр молро нигоҳ доштан. Барои ҳамин инҷо холӣ ҳаст дӯстони азиз. ҳавлиро метавонед харидорӣ намоед, ҳамин тарафашро ҳамашро чапа кунеду бинои иловагӣ нав бардоред дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад $140,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат тамошобинони гиромӣ, навормона шурӯъ мекунем. Якта ба якта тамоми ҳавлиро пешкаши шумо мекунем. ҳавлӣ фавран срочно фурӯхта мешавад. барои ҳамин варианти беҳтаринро аз даст натиҳед. шурӯъ мекунем аз тарафи дасти рост, аз ҳамин тараф. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. ин бошад сеюм ҳуҷра. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом. дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз. ва ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз берунам низ дари алоҳида дорад. дар поён такхона. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле гуфтем? ҳам аз берун дар дорад, ҳам аз дохили ошхона. дар ин ҷо дӯстони азиз ҷои тобистона. дар ин ҷо кладовка. ва ин бошад мансарди бино дӯстони азиз. ҷои калон аст. ба ҳазур метавонед ин ҷоро таъмир карда ба якчанд ҳуҷраҳои истиқоматӣ тақсим кунед дӯстони азиз. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ дегдонхона мебошад.
ва дар инҷо ҳоҷатхона. фишори об баланд аст, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмир мебошад. ва ин дуюм қисми ҳавли дӯстони азиз. чӣ хеле гуфтем, дар вақташ инҷо ҷои нигоҳбинии мол буд. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлиро метавонед харидорӣ карда ба пурраги ҳама инҷаро чапа кунеду бинои нави иловагиро бардоред. дӯстони азиз, ҳавли хуб аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. бозори балх дар наздикии ҳавлӣ, мактабҳо, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ қарор доранд. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.